салом дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи Аут аст ва шумо медонед ки дар ин барнома мо мавзӯъҳои мубрами рӯзро аз олами варзиш мавриди баҳсу баррасӣ қарор медиҳем. Аз ин хотир мо имрӯз тасмим гирифтем дар мавриди марҳилаи дуюми бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ҳарфе зада бошем. Аз ин хотир барои суҳбат ба студия даъват кардем Парвизи Муҳаммадамин, шоираи телевизиони варзиш, Абдукарим Қурбонов, меҳмони ҳамешагии мо ва таҳлилгари футбол, ҳамчунин Бобо Холмуродзода. Хуб, чӣ гуна гуфтем, имрӯз дар мавриди марҳилаи дуюми бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ҳарф мезанем ва шумо медонед ки феълан мунтахаби Тоҷикистон дар садри ҷадвал қарор дорад. Баъди ду пирӯзӣ мо ҳақ ва имкони орзу карданро дорем. Аммо воқеият чи аст? Имкони ба марҳилаи севуми роҳ ёфтани Тоҷикистонро чанд дарсад шумо арзёбӣ мекунед? имрӯз тибқи он натиҷаҳое ки дар ду бозии аввал тими мунтахаби Тоҷикистон нишон дод, хело ҳам натиҷаи хубро ба даст овард, натиҷаи 100%-ро, яъне ки 6 хол ба даст овард ва мо бояд фикр кунем ки аз кадом яъне ки дастаҳо мо хол гирифтем аз Қирғизистон, ки дар феҳристи байналмилалӣ, дар рейтинги умуми ҷаҳонии ФИФА дар ан ҳамун садгона дохил мешавад ва яке аз тимҳои муқтадири осиёгӣ низ ба ҳисоб меравад ва дар чемпионати охири Осиё хело ҳам хуб ҳунарнамоӣ карда буданд дар давраи муқаддамотӣ ва бинед ки мо онҳоро бо ҳисоби 1-0, 1-0 яъне ки мағлуб кардем ва бисёр як бозии хуб нишон доданд бачаҳои мо, метавонистанд боз тақвият диҳанд яъне ки ҳисобро, онҷо маҳорати баланди дарвозабон, яъне ки аз ҳисоби калон ҳимоят кард тими миллии Қирғизистонро. Дар бозии дуюм ки дар Монголия баргузор гашт, онҷо низ яъне ки шароити иқлимӣ фарқ дорад. Хеле масалан фосилаи вақт ки хело ҳам танг буд байни бозии якуму дуюм сурат гирифт ва ҳамин хел ҳолатҳое буд ки мо аз тими миллии Тоҷикистон ягон хастагӣ ё ки масалан ба ҳамон иқлим мутобиқ нашуданро метавонистем яъне ки ба назар расад. Ин чиз нашуд. хушбахтона онҳо худро хуб ҳис карданд ва муқобили тими мунтахаби Монголия хуб баромад карданд ва бигзор бо ҳисоби хурдам бошад муваффақ гаштанд. Фақат дар вай бозӣ ҳамон каме масалан он маҳорати асосиро баъзе аз бозингарони мо нишон надоданд ва бо ҳамин минвол масалан ҳисоб камтар, яъне ки 1-0 ба анҷом расид. Дигар фактор дар ин ҷо ё ки дигар омил дар ин ҷо ин аст ки худи ҳамон гуфтем ки футболбозони монгол имрӯз бигзор дар худи ҳамон баъди 150 ҷоям агар дар феҳристи байналмилалии ФИФА ҷойгирам бошанд, онҳо имрӯз як ба натиҷаи хуб ноил гаштаа истоданд ва анамон пешравӣ, прогресс, як дараҷаи хубро дар худи Монголия яъне ки имрӯз дида мешавад ва тими хуб аст ва ҳозир мо гуфта наметавонем ки ин тим масалан бисёр ҳам аз тими ҷумҳурии Тоҷикистон фарқият дорад аз ҷиҳати масалан касбияту дигар ва ҳоказо. Ва натиҷаи хуб аст, ду натиҷа беҳтарин аст ва фикр мекунам дар оянда низ мо агар боз ҳам хубтар баромад кунем, барои чӣ мо орзу накунем ки ба яъне ки давраҳои оянда роҳ меёбем. худи футболбозони монголиро мо дидем, онҳо аз ҷиҳати масалан физикӣ хело ҳам дигар он тиме ки дар давраҳои пеш хело ҳам масалан нисбати дигар тимҳо камтар вай дошт, касбият дошт, ин хел нест. ҳозир тамоми дунё манами системаи футбол ба роҳ монда шудааст ва солҳои охир дар 5 сол, 6 соли охир, 10 соли охир хело ҳам ҳамин тимҳо дар Осиё ҳам бошад, дигар ҷо ҳам бошад, як нерӯманд шуданд, бахувват шуданд ва худи футболбозони монголиро мо дидем, онҳо аз ҷиҳати масалан физикӣ хело ҳам бақувват ҳастанд ва масалан яъне ки техникаи хуб ҳам доранд, ҳамдигарро мефаҳманд. Унҷо мутахассиси хориҷа фаъолият мекунад. Бартарии мо дар чӣ буд? Бартарии мо дар он аст ки дар ҳақиқат футболи тоҷик дар ҷои худ наистодааст ва он футболбозоне ки имрӯз дар тими миллӣ ҷалб карда шуданд, онҳо аксаран ман тими миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро бартариашро дар мобайни футболбозоне ки дар байни майдон ҳунарнамоӣ мекунанд, яъне ки ним муҳофизатгарон, дар ҳамин мебинам. Дарвозабон ними тим аст. Солҳои зиёд мо дар тими Тоҷикистон
дарвозабони хуб надоштем. Бигзор наранҷанд дарвозабони пеш, онҳо ҳам хеле ҳаракат мекарданд, лекин дарвозабоне ки дараҷаи ҷаҳонӣ аст имрӯз надоштем. Ва ман фикр мекунам ки Рустам Ятимов имрӯз ҳамон шахсе аст ки ҳам ҷавон аст, ҳам малакаи хуб дар хориҷа гирифтааст, дар аёни масалан ҷавонию наврасии худ аз мактабҳои бузурги футболи Русиё таҷриба гирифтааст ва ӯ метавонад як дарвозабони хуб ба воя расад ва яъне ки ҳамун тими Тоҷикистонро эмин нигоҳ дорад, барои он ки дарвозабон бори дигар такрор мекунам ними тим аст. Вақте гап дар бораи ҳуҷумкунандагон меравад, каме инҷо рости гапа гуфтан дар кор масалан камбудӣ ҳаст. Худи Ҷалилов, Манучер Ҷалилов, бигзор ӯ имрӯз дар хориҷа ҳам фаъолият кунад, каме дар вақти охир барои хулоса баровардан каме масалан вақтро аз даст медиҳад. Барои ҳамин дар вақте ки мо бо Япония бозӣ мекунем, бо тимҳои дигари бахувват, як ҳуҷумкунандаe дар кор ки вай дар ҳақиқат як хулосаи худро барвақттар бароварда, масалан зидди он қадар масалан муҳофизатгароне ки муқтадир ҳастанд дар тими Япония бозӣ мекунанд, дар Аврупо аслан ҳимоятгарони марказие ман дар назар дорам, онҳоро масалан ба тааҷҷуб гузоштаву тӯб задан кори осон нест. Фикр мекунам анамин худи хати ҳамлаи ҷумҳурии Тоҷикистон агар хуб мешуд, фикр мекардам ки тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни тимҳои масалан пешрафтаи Осиё рақобатпазир мегашт. хуб, ман мехоҳам Бобуров ҳам дар мавриди оне ки хати ҳамлаи мо чӣ гуна ки Абдукарим Қурбонов гуфтанд. Хуб, шумо чӣ назар доред дар ҳамин маврид? ду бозие ки бо мунтахабҳои Қирғизистон ва Муғулистон нишон дод, воқеан ҳам хати ҳамлаи тими мунтахаби Тоҷикистон заиф аст ва набояд дар махсусан кадом мавқеъ? уман муҳим нест гуфтан ва уман мо давоми чанд соли охир як ҳамлагари гӯем ки ҳамлагаре ки касбияти хеле ҳам баланд, маҳорати волои тӯбронӣ дорад, ҳамин ҳамлагарро пайдо карда наметавонистем. Агар шумо бозиҳои тими мунтахабро солҳои 2006, 2007 ва ҳатто то соли 2010-11 тамошо кунед, чунин як ҳамлагар буд Комил Саидов ки бисёр ҳам маҳорати волои бозӣ дошт ва ӯ метавонист идораи тӯбро ба уҳдаи худ бигирад ва ин чиз бештар айни ҳол дар Ҷаҳонгир Эргашев дида мешавад, вале мутаассифона сармураббӣ дар ду бозие ки шуд ӯро аз дақиқаи аввал ба майдон намеояд. Зеро як ҳамлагаре лозим аст ки барои дигар футболбозон мавқеият пайдо кунад ва онҳо тавонанд ҳуҷуми тими мунтахабро тақвият бахшанд. Ва ин чиз аслан Манучер Ҷалилов ҳамлагари масалан марказӣ ҳамлагари хуб аст, вале ӯ бештар ҳамун идораи тӯбро ё худ ҳамун гӯем ки ҳуҷуми тимро ба уҳдаи худ гирифта наметавонад дар хати ҳамла. Ман фикр мекунам дар бозиҳои оянда махсусан муқобили Ҷопон ин чиз ҳалли худро меёбад. Манучер Ҷалилов ҳам аллакай аз бошгоҳи Персебаи Индонезия рафт ва давоми як моҳ ҳоло дар ягон тим ҳунарнамоӣ намекунад. ӯ ба тими мунтахаб даъват мешавад ё не, ин кори худи сармураббӣ ҳам ҳаст. Ман фикр мекунам сармураббӣ бояд дар мавриди чеҳраҳои нави тими мунтахаб дар хати ҳамла кори худро ҷонотар. Рустам Соиров чӣ? Аслан дар бештари масалан футболи муосир ҳамин аст ки ба бозигарони навтулу имконият медиҳанд то дар тими мунтахаб онҳо ҳадиаққал дар бозиҳои дӯстона маҳорати худро яъне бештар созанд ва бубинед тими мунтахаби ҷавонони 19-солаи Тоҷикистон дар чемпионати Осиё бисёр ҳам хуб бозӣ кард ва ҳатто ин даста то ба марҳилаи плей-офф роҳат гирифт. Шаҳром Самиев бар рӯйхати тими мунтахаб шомил буд ва аммо дар ин бозӣ махсусан дар бозии муқобили Муғулистон ба тим даъват нагардид ва бояд ба ҳамин гуна бозигарони ҷавон имконият дод. Шеридин ҳам бозигари хуб аст ва нисбат ба дигар ҳамлагарон маҳораташ фарқкунанда аст ва Рустам Соиров ман фикр мекунам агар Усмон Тошев дар бозиҳои дӯстона махсусан муқобили Афғонистон ва Ҳиндустон як ё ду бозигаро аз тими мунтахаби Наврастон даъват мекард, ман фикр мекунам ягон ҷои гӯем ки иштибоҳ ҳам набуд, зеро онҳо ояндаи футболи Тоҷикистон ҳастанд ва дар 3-4 соли охир онҳо ҳатман як гӯем ки пештози асосӣ дар тими мунтахаб маҳсуб хоҳанд ёфт. Шуморо интиқод мекунад аз хати ҳамла? Хуб, албатта мушкилиҳои мо дар хати ҳуҷум ҳастанд. Бубинед дар ду бозие ки мо ғалаба кардем, голҳоро аслан ҳамлагарони мо ба ҳадаф нарасонинданд. Мо ҷо голи аввал аз ҷониби Алишер Ҷалилов ва голи дуюмро муҳофизатгар ба ҳадаф расонид. Худи ҳамин фактҳо ҳам аллакай нишон медиҳанд ки дар хати ҳуҷум мо мушкилӣ дорем. Дар бораи Рустам Соиров бояд гуфт ки айни замон албатта дар рӯзҳои баргузории хуб дар арафаи баргузории бозиҳо бар муқобили мунтахаби Ҷопон, мунтахаби Наврасон ҳамон мунтахаби то 19 сола ҳамон ҷавонон
аллакай дар марҳилаи омодагӣ ва марҳилаи интихобии чемпионати Осиё дар бозиҳо иштирок мекунанд. Фикр мекунам аз ҳамин сабаб боз ҳам Рустам Соиров даъват намешавад ин дафъа ва баъдан омодагии онҳо ба ҷоми ҷаҳон байни футболбозони наврас хоҳад буд. Хуб, инҷо мумкин аст дар бозӣ бар муқобили мунтахаби Ҷопон мо аз ҳамлагари номиналӣ даст кашем ва ба ҷои ӯ бо 6 ним муҳофизатгар бозӣ кунем. Дар нақши ҳамлагари марказӣ мумкин аст хуб намон ба ислоҳ чӣ хеле ки мегӯянд ложная девятка, яъне ҳамлагаре ки аслан дар майдон нақши ҳуҷумкунандаро иҷро мекунад, вале дар асл ӯ ҳамлагар нест. Мумкин ба ҳамин тартиб мо бар муқобили Ҷопон бозӣ кунем. хуб, даъват нашудани Нозим Бобоҷонов эҳсос нашуд дар майдон? ман фикр мекунам дар набудани Фатулло Фатуллоев ки бо сабаби корти сурх гирифтанаш дар чанд бозии мунтахаб ва ҳатто дар муқобили Ҷопон ҳам ширкат карда наметавонад, даъвати Нозим Бобоҷонов ки айни ҳол дар дастаи Регартадас як лидери асосӣ аст, ин саривақтӣ ҳам буд, вале мо ин футболбозро дар тими мунтахаб надидем ва Усмон Тошев ҳам таваҷҷӯҳ накард ба маҳорати ин бозигар. Бубинед дар рақобат бо Қирғизистон ва Моғолистон дар нақши футболбози канорӣ ҳамчун вингер Эҳсони Панҷшанбе бозӣ кард ки аслан ӯ ним муҳофизатгари марказ маҳсуб меёбад ва дар бозиҳои қаблӣ махсусан дар як мусобиқаи байналмилалӣ ки дар Ҳиндустон буд, дар ин мавқеъ дар ҳайати асосӣ Комрон Турсунов бозӣ карда буд. Ман фикр мекунам он маҳорате ки айни ҳол Нозим Бобоҷонов дорад ва ӯ мактаби футболи Русияро гузаштааст, ҳатман дар бозиҳои оянда ба тими мунтахаб лозим ҳам мешавад ва фикр мекунам Усмон Тошев ба ин чиз таваҷҷӯҳ ҳам мекунад. хуб, ду муваффақияти мунтахаби Тоҷикистонро ба Усмон Тошев рад медиҳанд. Шумо ба ин чӣ назар доред? фикр мекунам дар ҳақиқат фаъолияти ман ҳамин сармураббигӣ аз ҷониби Тошев вақте ки амалӣ карда шуд, натиҷаҳои хубро он кас ба даст оварданд, чӣ дар Ҳиндустон, дар вақти мусобиқаи байналмилалӣ ки бар Сирия мо ғолиб омадем, ки Сирия худатон мебинед дар натиҷаҳои муқаддамотӣ хело ҳам натиҷаи хуб нишон дода истодааст ва ба фикрам 5-2 кадом тими бақувватро мағлуб кард ва мо онҳоро бо ҳисоби 2-0 ғолиб гаштем бар онҳо ва сиёсати ҳамин сармураббӣ кадом ҷиҳаташ ба ман маъқул аст ва бисёр ба футболбозони ҷавон таваҷҷӯҳ кард ва аз онҳо як тими гӯем ки рақобатпазир низ сохт. имрӯз мо гуфта наметавонем ки тими мо нисбат ба он тимҳое ки пеш ба мана 4-5 сол пеш буд аз онҳо сусттар аст. Не, аз онҳо бақувваттар аст. Бигзорам футболбозоне ки пеш бозӣ мекарданд, онҳо як солҳои зиёд ҳунарнамоӣ мекарданд, як натиҷаи хуб ба даст наоварданд ва имрӯз сиёсати даст кашидан аз онҳо ба фикр мекунам ягон хатогӣ нест, барои он ки баъзан ҳамон вақте ки мо дар бозиҳои пеш медидем, ҳамон лидерҳое ки он вақт мавҷуд буданд, бо хатогӣ онҳо туп ба дарвозаи Тоҷикистон ворид мегашт, яъне ки онҳо як мисол суръати бозиро тез намекарданд, баръакс коҳиш медоданд. ман намехоҳам дар бораи ҳар як футболбози гӯем ки алоҳида инҷо нуқтаи назари худро гӯям ва ҳамин ягона, яъне ки аввалин он гӯем ки навоварие ки дар тими мунтахаб Усмон Тошев ворид кард, ин ҷалб кардани футболбозони ҷавон ва худи Усмон Тошев аз рӯи позитсия мегӯям, аз рӯи мавқеи футболбозон онҳоро интихоб мекунад бе ягон хел муболиға. Масалан мебинад кадом футболбоз дар кадом тим имрӯз натиҷаи хуб нишон додааст, онҳоро истифода мебарад ва мана бинед Шарафҷон Солеев имрӯз дар ҳайати асоси ССК ҳунарнамоӣ кам мекунад, лекин дар тими мунтахаб ҳаст ва медонад ки ӯ ҷойгоҳи алоҳидаро дорад дар тим, дар ҷои зарурӣ ӯро мумкин истифода бурдан. Масалан ҳамчун футболбозӣ масалан ба ҳайати захиравӣ ба майдон меомадагӣ ё ки хайра. ва фикр мекунам ман ҳамин диди ӯ ба футбол хуб аст, сохтани тактика низ аз ҷониби ӯ хело ҳам хуб баро монда мешавад ва нисбати он масалан гуфтем ҳарифоне ки бозӣ баргузор мегардад, ӯ хулоса бароварда вобаста ба ҳамон тактикаи футболи худро баро мемонад. фикр мекунам бисёр тренери хуб аст дар солҳои охир, яке аз тренерҳои муваффақ низ он касро ман номбар карда метавонам ва орзу мекунем ки дар бозии оянда низ муваффақиятҳои навро ба даст биёранд. Дар бобати каме боз ҳам бақувваттар кардани тими миллӣ, ман чунин гуфтанӣ ҳастам ки бинед да, ман ҳамин имрӯз Искандар Ҷалилов баъди гирифтани корти сурх бояд футболбози масалан ӯро иваз мекунандаи масалан ба анамун касбияти ӯ
баробар мо ба лозим аст. Бинед ки имрӯз намедонем ки ҷои вай ба ки ба майдон мебиёяд. Фирдавс Шахалов, хеле ки мо суҳбат кардем, Фирдавс Шахалов дар ҳайати асосӣ масалан خیلی خوجند کم با میدان آمده استوداست او کرامت‌الله سعیدов با فکر من با میدان آمد در بازی منچر سفر جوان است حاضر ملکه خوب ندارد چون نو در باره جلب جوان گفتیم تجربه کمتر دارد و او رو مثلا ما امروز یعنی که توکل کرده با بازی گذاشته نمیتوانیم برای همین بعضا باید ما همین خود ترین فکر کنید که هر یک بازیگر هر یک فوتبال باز یعنی که ایواز کننده موافق داشته باشد که او مثلا همون سطح عمومی تیم رو پاس نمیکند و اینا ببینید امروز اگر دروازه‌بان ما خدا نکنه یگان مثلا از حساب لات برداشتن حساب مثلا گرفتن کارت ها مثلا اگر بازی نکنه جای وای با کی ما میمونیم یعنی که حیات ذخیروی باید به خاطر سوس نیست و گویم که بازیگران ارزنده نیستن که فوتبال بازون اساسی رو ایواز کنند ولو درباره منوچهر هم بالاتر ایستاده گذاشتیم در نقش حملهگری مرکزی خوب ببینید با جای او چند وریانتی که ما و شما پیشنهاد کردیم البته از روی موقعیت و اون چیزی که شاید مربی میخواد در میدان اجرا کردن نمیتونن از همین سبب هم مجبور میشد تو جای از نوچوری هم انتخاب رو بس سری خوب جلیلов گذارد چرا که در همین موسم در چمپیونات اندونزیا در 14 بازی همگی یک گل زده است این نشان داده است برابر با محافظتگران که فکر میکنم این چیز رو البته خود منچر هم خیلی خوب درک میکند من باید گفت ببینید ما در مرحله مقدماتی چمپیونات جهانی روسیه 2018 وقتی که در 10 بازی اشتراک در 8 بازی اشتراک کردیم همگی 5 امتیاز به دست آوردیم حالا ما در 2 بازی 6 امتیاز به دست آوردیم این علاقه پیشروی هست ولی از گروه وابسته نیست مثلا ولی با این چیز باید ما قناعت من نشویم چرا که در گروه ژاپن است البته ما میخوایم یا نمیخوایم فاوریت اساسی در مرحله مقدماتی و یکی از دسته‌های بهترین آسیا ما از آنها هستند مقصد اولین درجه ما بعد از ژاپن جای دوم رو در گروه اشغال کردن است ما در خانه توانستیم قرقیزستان رو شکست دهیم اکنون ما رو در سفر بازی‌های مشکل بر مقابل قرقیزستان و میانمار انتظارند میانمار از اون خاطر که اونجا هم وضع آب و هوا و اقلیم بسیار نامساعد است مثل ژاپن وقتی که با میانمار بازی کرد اونجا شدتناکی باران خیلی هم زیاد بود برای ژاپنی‌ها هم یک کمی مشکلی پیش آورد به هر حال فکر میکنم هدف‌ها معین شده است در نزد ستاد مربیان منتخب کشورمان و یک چیزی که درباره عثمان توشف گفتیم بسیار با من پسند آمد او بعد از بازی بر مقابل قرقیزستان ضمن نشست مطبوعاتی با خبرنگاران این چیز را گفت که مربی نباید با یک همان دستور عمل‌های مخصوص بیاد و با هر کدوم از فوتبال بازان بیاد که تو این خیل میکنی تو این خیل میکنی این خیل میکنی مربی پیش از همه باید اوضاع داخلی دسته رو خوب درک کند احساس کند اون مشکلاتی که پیشتر بود چی برای برطرف کردن اون مشکلات کدام راه‌ها رو کردن در کورس گفته همین گونه صحبت رو آغاز کرد و من همونجا احساس کردم درک کردم که واقعا هم چیزی هست در او که فوتبال بازان رو جذب میکنند به خودش و این تو جای عاملی یکی از عامل‌های موفقیت ما در دو دور اول بود از سخنان شما میاد چی برمیاد اون خیلی شما سخن راندید که گویا ما از ژاپن تماما امتیاز ستونده نمیتونیم اون دو بازی که گذشت مثلا ما دیدیم اون تاکتیک اون سخنی که سرمربی نوی ما در اینجا جوری کرد ما تماما از همین تاکتیک و سخنی که دیدیم امید بسته نمیتونیم بر مقابل منتخب ژاپن و چطوری که پرویز بالاتر گفت در موردی گویم که استفاده حمله‌گری دیگر در تیم منتخب و بازی کردن با 6 نیم محافظتگر این فکر میکنم در بازی با مقابل ژاپن بسیار هم واریانت خوب است و ما میتوانیم مقابل ژاپن در میدان خود 15 اکتبر بازی خوب هم نشون بدیم و کاری سرمربی تیم منتخب در همین بازی هم بر اعلی معلوم میشود که تو چه اندازه او یعنی تأثیری مثبت خود را در تیم منتخب گذاشته ایستاده است و ببینید سالهای پیش مخصوصا 5 سال پیش که تیم منتخب ما در بازی انتخابی جام جهانی 2018 بازی میکرد و اونجا حکیم فوزایلوف سرمربی تیم منتخب و سراول مبین گشت و اگر خطا نکنم بعدا حکیم فوزایلوف اونجا در برابر تیم منتخب دو داوطلب اساسی بود برای برآمدن از گروه منتخب اردن و استرالیا و ما نتوانستیم در اون رقابت حتی مقابل اردن در میدان خود حتی یک امتیاز به دست آوریم این یکی از میگیم که مشکل‌های اساسی تیم منتخب بود و امروز باشد ما اگر در مقابل قرقیزستان در سفر هم امتیاز به دست آوریم
мо баъд аз ҷопон гӯем ки фаворити дуюм ҳастем барои аз гурӯҳ баромадан ба даври сеюми рақобатҳои интихобии ҷоми ҷаҳон. Ва як чизи дигарро метавонам бояд бигӯям ки мунтахаби футболи Тоҷикистон агар дар бозиҳои муқобили Мянмар дар сафар, Қирғизистон имтиёз аз даст надиҳад, натиҷаи бозӣ бо мунтахаби ҷопон ду бозӣ ман фикр мекунам ягон таъсири манфӣ худро расонида наметавонад ва ин яке аз фактори асосӣ барои тими миллӣ ба ҳисоб меравад. ман мехоҳам инҷо коргардон ҳамон гурӯҳе ки мо феълан қарор дорем дар хуб бибинед инҷо мунтахаби Тоҷикистон бо 6 имтиёз дар садри ҷадвал қарор дорад ва мунтахаби ҷопон 3 имтиёз дорад, вале як бозӣ гузаронидааст. хуб аз дигар дастаҳо мо чӣ интизор мешавем? Масалан дар бозии ҷавобӣ бо Қирғизистон ва Мянмар чӣ гуна ки шумо парвез гуфтед, он мушкилоте ки ҷопон бо Мянмар дошт ба Тоҷикистон пеш намеояд ин мушкилот? хуб мо дар моҳи ноябр ду бозии сафарӣ дорем ва ин бозиҳо бисёр муҳиманд, ҳам бар муқобили Мянмар ва ҳам бар муқобили Қирғизистон. фикр мекунам то ҳамон муддат албатта систоди мураббиён бояд чораҳои махсус андешанд дар бораи бозиҳои сафарӣ бар муқобили ин ду мунтахаб ва аз натоиҷи ҳамон ду бозӣ дар сафар мекардаамон гӯем дар баҳор хуб мо кадом мавқеро ишғол мекунем бисёр вобастагӣ дорад. ҳарчанд дар баҳор боз мо се бозии дигар ҳам онҷо дорем дар моҳи март бозӣ ва баъдан дар оғози хуб тобистон ду бозӣ дар моҳи июн. умуман бинед мо ба чӣ хотир гуфта истодаем ҷои дуюмро ишғол кардан дар кор дар гурӯҳ аз бозиҳои аввал ва дуюме ки дар марҳилаи муқаддамотии ҷоми ҷаҳон 2022 дар гурӯҳҳои дигари осиёӣ шуд, онҷо дастаҳое ки довталаби зинаи дуюм буданд аллакай чандоашон дучори бохт шуданд. ин аз нигоҳи хуб назариявӣ шонси моро барои бо ишғоли ҷои дуюм, яъне 8 дастае ки ҷои дуюмро ишғол мекунанд, ҳамаи он не, балки 4 тои беҳтаринаш ба даври сеюм роҳ меёбанд. аз ҳамин сабаб аз нигоҳи назариявӣ ҳоло мо шонс дорем ва ин чизро албатта фикр мекунам хуб истифода кардан мумкин аст ва баъдан ҷопон ҳам албатта як тими пешсафи футболи осиё дониста мешавад, вале дар баробари ин хуб дар майдони худамон бо анамон таъсири хуб қувваи мухлисон ва ҳамчунин масъулияти мизбоние ки мо дорем, фикр мекунам агар мо бозии арзанда кунему бо ҳисоби калон дучори бохт нашавем, ин ҳам натиҷаи бад барои мо ба ҳисоб нахоҳад рафт, ҳарчанд мо шикастам хӯрем аз он. ва як чизи дигарро мехоҳам хотиррасон кунам ки мунтахаби ҷопон ҳам дар ҳолати гӯем ки навшавӣ қарор дорад. он бозингарони асосӣ ва пештозони ин тим баъди анҷоми ҷоми ҷаҳон 2018 фаъолияти футболбозии худро ба анҷом расонида буданд ва айни ҳол бештари гӯем ки бозингарони тими мунтахаби ҷопон футболбозоне ҳастанд ки дар тими мунтахаб 3 ё 4 бозӣ анҷом доданд ва яъне имконияти мо дар бозии хонагӣ муқобили ҷопон дида мешавад ва ин ҳам як факти асосӣ буда метавонад. кадом гурӯҳ ба фикри шумо дар ҳамин ҷо барои мо ба гурӯҳи мо рақобатпазир буда метавонад ва аз кадом гурӯҳ мо метавонем ки умедҳои худро аллакай биканем? гурӯҳ хуб ин гурӯҳҳо ҳеҷ таъсире ба гурӯҳи мо надоранд, чаро ки онҷо дастаҳое ки ҷои аввалро ишғол мекунанд ва 4 дастаи беҳтарин бо ишғоли ҷои дуюм инҳо роҳ мебаранд барои ба марҳилаи сеюм баромаданд. бубинед гурӯҳи А мунтахаби чин, Сурия, Филиппин, Малдив ва Гуам қарор доранд. агар мо ба натиҷаи бозиҳои Малдиву Гуам таваҷҷӯҳ накунем, вале се дастае ҳастанд ки воқеан ҳам метавонанд барои зинаи аввал мубориза баранд, зеро мунтахаби Сурия дар бозии муҳими худ Филиппинро бо ҳисоби калон шикаст дод ва ҳатто метавонад бар мунтахаби чин ҳам муваффақият ба даст оварад. яъне ин дар ин гурӯҳ метавон гуфт ки то андозае як нав шояд тағйирот ва ҳамчунин мубориза барои ишғоли зинаи дуюм бо гурӯҳе ки мо онҷо ширкат мекунем пуршидатар шавад. хуб гурӯҳи Б. хуб инҷо бубинед Кувайт ки пас аз муҷозот шудан аз сӯи фифа дигар бора баргаштааст ва ду мунтахабе ки қаблан бо мо дар марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон Русия 2018 дар як гурӯҳ буданд, Австралия ва Урдун. Австралия албатта муддаӣ дониста мешавад, вале дар ҷоми Осиё 2019 мо ин чизро дидем ки Австралия ҳам заъфҳои худро дорад ва баъз аз ҷониби яке аз кишварҳои арабӣ онҳо хуб шикаст хӯрданд дар даври чорякниҳои мусобиқот ва табиист ки инҷо Австралия ва Урдун ду дастаи асосӣ баҳри ишғоли ҷойҳои якум дуюм дониста мешаванд. гурӯҳи навбатӣ дар ин ҷо бинед Баҳрайн ва Эрон дар мавқеъҳои якум дуюм қарор доранд. Ироқ бошад бо як бозӣ феълан дар мавқеи сеюм аст. хуб дар ин гурӯҳ чӣ назар доред? дар ин гурӯҳ ҳоло ҳамагӣ як бозӣ ё ки ду бозӣ кардаанд тимҳо
ва инҷо ягон хел масалан хулоса бароварда намешад ва аз анамон натиҷаҳо мебинем худи масалан рейтинги тимҳо нишон медиҳад ки Ирон, Ироқ хелам тимҳои муқтадир ҳастанд, бақувват ҳастанд ва онҳо низ метавонанд ки барои ҷои аввалу дуюм яъне ки муваффақ гарданд. ва мо бояд қоил шавем ки ғайр аз гурӯҳе ки мо онҷо бозӣ мекунем дар дигар гурӯҳҳо дастаҳои хеле қавӣ зиёд ҳастанд. Баҳрайн, Эрон, Ироқ ва ҳоло дар гурӯҳи ди Сингапур, Фаластин ва Яману Арабистони Саудию Узбекистон ки ҳангомаро дар ҳамин гурӯҳ мо дидем ки чӣ гуна Фаластин Узбекистонро мағлуб кард. хуб, хеле суҳбати ҷолиб буд ва мо умед дорем ки рӯзи 15 октябр мунтахаби Тоҷикистон бо ҳамун нерӯи тоза ба майдон мебарояд ва дар шоҳидии ҳазорҳо мухлис мо албатта ки ягон натиҷаи хуб нишон дода метавонем. Ва дӯстони азиз, бори дигар такрор мекунем ки ин барномаи аут буд ва ман Фирдавси Хурсанд будам бо Бобо Холмуродзода, Шоре Парвиз Муҳаммадамин ва ҳамчунин меҳмони ҳамешагии мо Абдукарим Қурбонов. Бо мо бошед ва мухлиси мунтахаби Тоҷикистон бошед.